салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес ҳастед бародаро, 34 солаш, 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. Чӣ хеле наворда мебинем, мошин тоза, мотор, коробка ходовой соз. состояниш бениҳоят хубе бародар. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. 9 моҳ тонировка дорад. қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 68 000 сомон мега. хайдори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне ки хайдор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти паррактара эҳтиёҷи мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбатӣ бародаро, трактор Т28 ҳастай. присеп дора бародар, қатиш ҳолаташ хубе мега, находвой ҳолати корида қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Пахтакор. наша 33 мега. хайдори аниқ боша мега биё бина ҳай кина маҳруша бо муомила дора. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби трактор дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. рафт 4 пурсидаги будан, комментарияда солаш 2004 бародаро. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 2.4, коробка автомат, ҳолаташ 100%. соҳиб мошин мега бародаро, мошин ҳамаш 100% аст, срочно фурӯхтан дар корай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 58 500 мега бо савдо мешавад. хайдор боше бародар, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародаро, хечибек пурсидаги будан, марҳамат, якти ёфтагием, солаш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин на ходу бародаро, мотор, коробка ходовой 100%, задаги пусидаги надорад, нав ҳуҷҷати 1 солаш кардагиан, утилизатсиям кардагиай, дадари пеш, электропакет. мошин қарор дорад дар ноҳияи восеъ, наша 27 000 сомон мега. хайдори аниқ боша, савдо танҳо назди мошин намуда бародаро. касоне хайдор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Астра F караван ҳастед бародаро, солаш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин тоза бародаро, мотор, коробка ҳамаш 100% мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 33 мега. хайдори аниқ боша мега биё ай пеш мошина бина, савдо мешавад назди мошинда. касоне хайдор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед.
бародарон мошинои болкаш гуфтагӣ буданд портелёки лабу яктай лаби гуфтагим. Солиш 2005 сол коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин нахаду бародаро, состоянияш бениҳоят хубай, ҳолати корида қарор дорад. Мегирӣ мегӯяд фақат ҳаймекини 4 та баллони нави корейский дорад. Состоянияи мошин бениҳоят хубай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 36 мега. Ягон мошинхари анеқ боша мега биё ай пеш мошина бина, ҳай кина маъқул шава бо савдо мешава. Касоне харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо манфи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.